Ассалому алейкум дӯстон ва подписчикони азиз. Барои шумоён великои корейские барои шумо пешниҳод мекунем. Ҳамаш дар фурӯшанд дӯстон азиз. Кадомотон маъқул боштага, чӣ хелаш маъқул боштага, занг зада хейдор мекунтон дӯстон азиз. Марамат видеоролика сар кардем дӯстон азиз. Яктаги лайкҳои ба хотири видео зер кунтон дӯстон азиз. Ҳамин якум великча сар мекунем. Чанд пул нархаш чӣ хел? این 480 سومونی. یا دو سته. 480 сомонӣ. Плюс доставка дорад. Доставка шаyd душанбе ҳама ҷои Тоҷикистон доставка мехоҳад. Оҳан Ё оҳан. Ҳамаш. Без амазатр. Амазатр дорашам. Ман инаш инҷанда амазатр дорашам ҳайд дӯстон азиз. 480 сом. 480 сомон. Инаш чи? Яъни 5 та 480 акс. 4 таш 5 5 таш 480 сомонӣ ак бо нархи аксия фурӯхта мешавад. Ҳамаш оҳанин дӯстон азиз. Оҳан на? Оҳани. Ман инҷанда бо великои крутой, яъни барои современный берим прогулка ва велико айдсон аз мен ҷанда. Ино чанд пули? این якумаш размераш 27 нум. Аҳа. 2 скорсашай, 3 пешшанде. Аҳа. Я 9 пушташан скорсашай, тормоз дискеви. Дискош ду қавате. Ё 1600 сомон. 1600 сомон. Доставкашки? Ҳа, доставкашки. Вилкош блокировочный. Ин кнопкаша блокировка мекунад. Размераш 27 нум. Гамес. Билекат. Неша ҳамахе. На ҳамон функсия, ина размераш 26. Тормозош дискеви, ду қавате, дискош. Рам алюминий ҳамаш. این 1400 сом. Доставкаш. این скорсош ҳам Рақамо телефонш 92 781 07 дадусан. Анакум мегзорим мо бо якта дига бори нав дӯстон азиз. Чанд пул не? 1450 сом. 1450 сомонӣ плюс доставка. Плюс доставкаш ки. Акум мумкин занг задам мумкин дадошон доставкаш ки ама арзонтарам ки мекунам. Ин чанд пул? این 1350 сом. Плюс доставка дора ина. Пешаш амазатр, пеша амазатр. Ин чанд скорсе? این 10 скорсе. 10 скорсе. Баъд печат мечатшам ҳайд. Ин тарафанда бо ҳай велико. این арбои житкеста инҷанде. Ана я дутта житкеста, якум дуюм житкест аян нишон дид. Велико житкест дорус. Мана азиз мана житкест мана ина. Мегӯ житкест. Мана айн даст нишон. Айнҷа ман нишон медам скор боша. Нишон мешам, нишон шид. Дутташам хел житкест дорус. Чанд пул вай? Ё 1800 сомони. 1800 сомони плюс доставка. Плюс доставка. Ё мана ми регировка мешавад мана. Мен сурхча шуд, мен сабз мешад, регировка мешад ҳамаш. Скорсо автомат алюмин дискеви тормозо. Нархаш чанд пул? 1800. 1800 сомон. ин чанд пул? Бale, ҳади инаш 1400 сомони. 1400 сомони. алюмин автомат скорсош дискош се қавата алюмин сургаш се қавата дискаш. Инаш дискаш се қавата будад. Алюмин а душа? Алюмин. Иҳо ду қавата боша, ин се қавата. Инаш ду қавата тормозош дискеви бойне. Ямас. Доим душкаш тай. Вақтишка ҳамзаш корейский. Ягонаш хитоштаги не. Ин фақат қаноташ хитор мешнад. Аз асли шикастаги мебиёд акре. Ин чи? Ино гуфтим а? Ё диди. Ин тарафанда. Аминоме? Ин чанд бу? ин женскиҳо 750 сомони. Ин се дона ё инашам. Малошниям. Малошния. То ҳамин ҷе мана? Мана ин малошния. 70 чанд бу? 750. 750 сомон. Фарзинка гомшо айне. Ҳамаша зада хушрӯкида доставка мекунӣ. Мана ин чи? ин 800 сомон. 800 сомон. Мана берим брорами. Ин мамун начной прогулка зӯр великча. 800 сомон. Скорсои аҳо простой бошад, ин автомат. Иқдаш хуш мекунад на автомат? Не, ин автомат мегӯем. ин чиз простой. Фаҳмидам. Ино чанд пул кун? Инҳо як ду сета ҳаст. Ё 750 сомони. 750 сомони. Плюс да. Ё алюмин. Аҳа. Роза дисква простой.
Hordosh diskovi ne? Akşam azon tarih ha. دو امانزاتش هم بیام. نرخش هم گفتی؟ 750. 750 دستافکش که. اینوشی؟ یا 900 سومونه. چند تاش؟ 1 2 3 4 5 6 7. 900 سومونه دست. مینا 900 سوم. روز دستافک دوران دوستان. خریدارو کن. ولی کوی کاریس کی در کو باشد مرا دوستان. چیسته براش ما فقط ویلی کو. کدامش معقول باشه که زنگتون با صورتش هم میپرتوین.